Салому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ, подписчикои канали ман. Хуш омадед ба канали ман. Ман Шаҳлои Наҷмиддин ҳастам. Ин барномаи ман авторский мебошад. Имрӯз дар бораи сирен мо гап мезанем. Сирен як намуд бута аст, бисёр бӯи хушрӯ дорад. Шумо сирена ҳаматон дидагед ва он нафарое ки дар Россия ҳастед, дар ҷои шумо сирен бисёре. ҳози вақти чинданшай ҳози мо сирена мечинем, қоқ мекунем, дору тайёр мекунем ва ба бисёр бемориҳо шифобахш аст. Мо дар оянда ба шумо дар бораи бемориҳо дар ҳози роликда тамошо кунед то ба охир нақл мекунем. Мо ҳози сирен мечинем дӯстои азиз, нигоҳ кунед. Мода инами гилш дар корай. Вақте ки қоқ карде, нигоҳ кунед. Инамира сирен мегам дӯстои азиз. Инаҳа. Вақте ки қоқ карде, гилша қоқ кунед, дидена? Гила шушта қоқ мекунен, аётон наброре. Ҳози давоми ролики мора тамошо кунен. Ҳози майқа сирен мечинам барои доругӣ. Дӯстои азиз, инаҳа сирен чиндам барои дарди миён, дарди по, дарди астрихондроз бисёр доруай. Ҳози давоми роликда ҳамаша шумо да нишон метам, ҳатман шумо такрор кунед. дӯстони азиз, оварда сирена қоқ кардем, нигоҳ кунем, байни дурузда қоқ шуд. Анами глакоша ҳозӣ мегирем, омода боше. барои тайёр кардани ин давогӣ чӣ лозим аст? Сирена гирифтем дар як тавақ отделна. барои мо спирти тоза дар кор аст. Спирти тоза дар Германия рости гап наёфтам. ба ҳамон хотир ман рафта водка харидам, яъне арақ, ва дидам ки 40% спирт мебошад. ба ҳамон хотир дӯстои азиз, барои тайёр кардани ин давогии мо, яъне барои астрихондроз, ана спирт лозим аст. як банкаи тозара бо сода шуда бимонед. мо ноилоҷ арақ харидем, водка харидем, барои ки спирти тоза дар аптека мода намефурӯшанд бе направлени духтур. Анак тайёр мекунем. Сирени мо тайёра. нигоҳ кунем. Камакак аввал сирен меандозем. анаҳа мехе меандозем дӯстои азиз. Сипас спирта. чиқа бояд вай кунед, тамба меган ку бисёр боша ки эфирни масла ҳосил карда тона. нигоҳ кунед. ба ҷои спирт 40% спирт дора. ба ҳамон хотир мо водка гирифтем. шумо метавонед ки спирти тозаёве агар тоҷикистонда боше ё ки Россияда. акнун бо меандозем, пур мекунем дӯстои азиз. ин сирен бо спирт барои як бори дига мегӯм, барои поча дард, миён дард, гӯшт дард, қиртиқ дард фақат аз берун мешакен. масалан вақте ки дард мекунад, зонуотон дард мекунад, чиликои по дард мекунад, подагра, ревматизм, ҳамаи ҳамин дардода доруай. дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, нигоҳ кардена, тамба кардем, яъне пур кардем сирена. нигоҳ кунед. бояд ки пур боша. баъд 40 рӯз дар торикӣ мондан лозим аст. вақте ки пас аз 40 рӯз гирифте, аллакай ин давои мо тайёр мешавад барои астрихондроз, барои поча дард, барои миён дард, барои китфо дард мекунад, гӯштон дард мекунад, қиртиқотон. метавонед ки ай ҳами банден дар қиртиқотон ҷошта соз мешавад. агар бронхити кӯҳна дошта боше, дар қиртиқтон банде бисёр фоиданок. кафои потон да фоиданок, подагра да, ревматизм да, умуман хунукзадагӣ да, воспалени занона да, матка да, яъне ки бисёр вай аст фоиданокай дӯстои азиз. ана маҳсулоти давогӣ мо тайёр шуд. ака 40 рӯз дар як торикӣ мо ина мемонем. пас аз 40 рӯз мо метавонем ки истифода барем ва бисёр фоиданок аст. подписчикои азиз, дар ҳамиҷа бо шумо хайри хуш мекунам ва умедворам ки шумо ҳам ёд гирифте. ҳатман дар Россия сирен бисёре. муҳоҷирое ки дар Россия ҳасте, ҳатман ҳози вақти чинданшай чинен, қоқ кунен ва дар даруни арақ ки проценти спирташ 40% ё спирти тоза андохта маҳкам карда гузореву барои дарди по, дарди миёну дигар истифода боред. дар ҳаминҷа бо шумо хайри хуш мекунам. худованд нигаҳбонтон. ташаккур ки моро дастгирӣ мекунед. дар амони худованди мутаол бошед.